Дару салом ба кулли подписчикони канали Коля Таҷик. Баха бисёр салом алайкум. Салом алайкум ака. Ва алайкум ассалом. Да, гап надорум Иброҳим. Салом ба кулли бародарон. Гап нест 86 нафар яке бора дурумаде. Рамазони омад муборак. Бардач хеле ака. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Салом алайкум бародар. Якум лайк хидам мондам. Якум лайк хидат монда ки дига ҳеҷ ка лайк намон баъди хидат брат. 110 нафар дурумадем 22 дона лайка. Зинда боши брат. Гап надорум аз ко омада. Не радно. Зинда боши бародар. Салом ака. Салом. Бурачи хеле сози хубем. Шукри Аллоҳ мерси. Алайкум салом бародар. Салом алайкум сози хубем. Саломатият хуб. Шукронаи Аллоҳ. 135 нафарем. Серои нар па братски ҳаме эфира я бор па делица кунем. бениҳоят гапча бисёр. Салом алайкум сози хуби. Саломатият хуб аст. ака даги ҷои па братски ҳами кадоми лайка назаден якбори лайка зер кунен штобе дига бародарои амудро бубина. Куля чокада Самара. Салом. Ва алайкум ассалом. Куля чокада. Салом ака. дар куҷо ҳастӣ? Ҳисор аст куҷош? Айдаран муси салом куля кадом тарафа даем? Тоҷикистонда брат. Салом бародар. Шумо як бор фархорда меҳмон нашидем. Мешем иншалло акаҷон. Бой чешин. Бой Ҳабиба мегӣ ё Айконра? Бошин акаҷон. Рамазон муборак. 159 нафарем. Бародарҷона ҳама каса дига хубен? Саломатиё хубае? Салом алайкум ака. Куля Самара. Салом. Ва алайкум ассалом Наврӯзҷон. Чида бас карди омадана? Ки мега бас кардем омадана бародаро? Салом. мо дурумадем 168 нафар дурумадай. Баъд шогирди мо дурумадай. Тақдир тв. Менен зери канал па братски канали додарам дастгирӣ кунем. Падарсӯзай. Баха душанбе. Шукронаи Аллоҳ. Зинда боши ака. Кадом тарафа дай боши. Салом. Гапто надорум серои нар. Қариб 200 нафар шудем. ҳами коми лайка зер накарда зер кунанд иншалло 1000 нафар мешавем. лайка биқам. гап нестай. Салом. Рамазон муборак ака. Салом алайкум комрон ба пеш брат. боши. Аллоҳ нигаҳбонад. Салом ба кулли бародарони мусулмон. ба кулли бародарои тоҷикам. Салом алайкум айнони бачаҳои Ҳисор. Зинда бошен бачаҳои Ҳисор. сити Ҳисор ба пеш. салом алайк ай тарафҳои Москва метро молодежный. Рустам зинда бошем. мошина фурӯхтем. Не мошина нафурӯхтем. ҳамиш да дорем мошина фурӯшем иншааллоҳ. обод бошем бачаҳои оча. зинда бошен. гапто надорем. 240 нафар шудем шерои нар. коми лайка зер накарда лайка зер кунед. ба дурен то дигар бародароям бубина. Ҳисор ба пеш. гап неста. ҳисор ба пеш. салом аз Чоркӯ. зинда бошед. шерои нар читон гуфтанем? як ду бародаро будан хай хоҳиш карданд ки моро сиёмка кунем. мақсад барои намун об бировардан. об надоранд дар Рамазон. обшон харида 6-7-8 сол шуд беоб зиндагӣ кардесиянд мардум. мақсад ҳеҷ кас аз пеши худи чиз нашуд. ҳами чем ягон расходи леви кардан аонҷа ба фикрам як камтарак кӯмак кунем. ҳамоё соҳиби об шаванд. дар ҳамин Рамазон дар ҳамин моҳи муборак хуб меша. ҳамат меге катитум ака респект ихе бисмиллоҳиррахмонирраҳим. ай 30-40 ҳазор просмотр зиёд шуда видео. 30 000 рубл ҷамъ шуда шерои нар. 30 000.
Салом алейкум алейкум бачаҳои ҷавон. Зинда бошед шерои нари он. Салом бародар. Кати шумо чӣ хел гап занем? Кати ман Инстаграм коля таҷик навистага брат. Менависӣ ки 0101 мебура. Ҳамунҷода иншааллоҳ чақчақ мекунем. Ёки WhatsApp майна бигирен аввалу охирон бора ин WhatsApp-а мегум. Шерои нар ба фикрам ами каналам ба фикрам мефурӯшам. Ягон гар падешка неста я ов хостем бурорем аз шумо ҳами қахоиш кардем. Ҳамун овам падешка накардастем ки ҳамура бурорем. Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Агар ба шумо дурӯғ боша ба худованд рост бочкая пирсидем 20,000 мега бочкаи оценкованӣ нав пачка 10 тоннага бочка. Майли аз гап надора авқот хеле кам шава. 10 тоннага бочкаи оценкованӣ 10,000 мега. 20,000 сомон ба худо қасам. Шланг шайна кадоми нархи шланга медона бигаем ҷа. Рафтем 3 километр 3000 метр шланг пирсидем 24,000 сомон мега. 1 метрш 8 сомон мега. 30,000 рубл ҷамъ шуда. 4,500 сомон. Салом Исор брат ҷон. Ва алейкум салом. Шерои нар ҳами охирон видеоя максимал на як бор ақаллан як бор падешка кунем ки мо ҳамҷода як ов бурорем. Фикр мекунам беҳтарин савоб меша ба ҳамамон. Ягон шогирду далил наки мо ҳақорат ҳам мекунанд мо далил наки зато мефаҳмем беимон кия даимои бузург ҳақорат ҳам мекунанд. Моҳи шариф Рамазон ба ҳамамон мардуми тоҷик муборак. Баса чӣ баса? Салом бародарҷоно кадоме мехоҳад дар бузурги Рамазон хайри худашро гузарад Сбербанк. Шерои нар намҷа шогирд Сбербанка мондага максимально падешка кунен. Ҳамунҷода 17 рубл партфтай ба як бародармон 5 рубл партфтан. Мошаллоҳ ҳами зарра зарра ҷамъ шавад дарё машавад. Нахо набоша ягон бойбача дар ҳамин канали мо дар ягон бародари даст ба хайри ки дар ҳақиқат айда ҳамун кор мебурояд. Кадом деҳа дай брат? Дар деҳаи Уртабуз брат. Просто як 30-40 хоҷагӣ ҳамунҷа беом об бурдагиам бародар об ровардагиам ай ҳамунҷа як 3 километр дуртар будай бародар. Салому алейкум. Ягон блоге дороем барои пешравӣ ё ҳам маш метарсад аз қумори харом. Ба худо қасам любой қимор даку билет мехарен оё мебирен оё намебирен реально медонен ки хайр да савобша мегирен неки намекунен. Бо мегӯем катитонем ина бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим бе ягон шӯхӣ бе ягон таъриф кадом марда ки ин шери нар боша инами канала ман мефурӯшам 500,000. инами кадоме мехарам ҳамҷа пули худам ов мехоҳам бурорум. инами канал ман мефурӯшам ов мебурорум ҳамҷода. барои чӣ ки ба 30,000 ов буроварда намеша 30,000 рубл кати. 20,000 фақат бочка холия пирсидем 24,000 да шланг мерава. Обши 44,000 фақат барои шлангу бочка 44,000 сомон. ина ягон касиё бочка хайр мекунад ё шланг хайр мекунад бародарон. ина мақсад шар неста кӯмаки пулӣ ё ки буравой дора биёя ов кӯвем ҳамҷада мо ҳамин пула ҷамъ накунем хубай чем ҳамин яхе даҳаншалақ ҳамҷа гапои лишни мезанад. ба худо қасам дигар дилет мемонад ки ҳамин кӯмакини чандин бародарон мебиёянд индивалидам бечораҳо айким куҷоҳо мебиёянд ака ҳамин видеоя кунем ака ҳамин видеоя кунем. ман намекунем ба хотире ки гапои лишни бисёр мезанем гапои ноҳақӣ бисёр мезанем ба ҷои кӯмак кардан хайр ки видеои хайриявӣ ки ака инам видео мекунем ягон кас падешка намекунад. акаҷон ин номерои WhatsApp дорӣ чақчақ кунем. номерои WhatsApp-а нависен гирен шерои нар +7 929 614 4 +7 929 614 4.
ов мехоҳем бурорем брат дар як қишлоқ по-братски ҳам видеоя дурем ақаллан кадомит ки ҳами зурут намераса ҳамура падилитса ки нахоҳ як бародари муъмини мусулмони мо зуруш мерасидаги пайдо нашавад ки ҳамҷада мисол моро дастгирӣ кунам ва ҳамҷао бурорем. ин ҳамин номерои ватсап ма кадом ина канала мехарам ҳам мефурӯшам ҳамин канала ҳамҷада ов мебурорам барои чӣ ки намешасуми шумо дастгирӣ карда наметонем ба худам як кори дига боша любои хе ака дабартем ака катитем номерота темада акаи комрон бачаҳо шумо арзон метем да тамагара номером 904 ой 929 614 4 плюс 7 кати ватсапай бародаро ина ҷа шогирд навистеста амҷа ватсапда фақат занг назанен голос рӯй кунен иншаалло ответча мегирен плюс 7 929 614 4 шерои нар по-братски ҳами охирон видеоя дуроем дастгирӣ кунен ҳамура падилита кунем дастгирӣ кунен ҳамҷара ов бурорем мехезем мерем москва иншаалло агар нашава канала мефурӯшам ҳамҷада ов мебурорам чистай кистай хӯдам 929 бале 929 614 4 как ҷоем ватан даем ай ҳисор бародарҷоно кадоме мехоҳад дар ҳамин рамазон хайри худашро гузарад бебан акай коли ашот гузар вай дау телефонай брат полни кишта мондагимша ҳамин рӯз проверка кардем бисмиллоҳиррахмонирраҳим 30,000 ҷамъ шудаем ай 40,000 одам зиёд 1 рубли агар мепарастанд 40,000 рубл мешавад ҳазор раҳмат миннатдорам ба бародарое ки дар ҳақиқат моро мисол падешка мекунанд мои хали видео да як солият ҳам мебурорем бародаро одамо ҳар рӯзи хали видео намекунем асия наомадем не ҳозираш дабра шери нари тоҷик аллоҳ нигаҳбонат боша ба ҳам хеле тоҷик фахр мекунем куҷо давом мебурорӣ брат як қишлоқ да бародарҷоно як си хоҷагӣ мега оби харида хурдистем гудакакушон акмара мисол ҳамта гузаштам дидан яки мошин маман када хаймоам зодгои ҳамин ҳисорем ҳеҷ гап надорам мисол болои миннат нашава ҳамин қахубиҳои мо кадагира худованд худаш нигаҳбон болои ҳамин қахубӣ хостем як хубие ки ба кӯмаки бисёрӣ бародаро кунем ҳама каса ки ҳаминҷа мақсад я ҳаёт дар дили ман мемонад ки ҳамҷа бародаро ёрдам кардану мо ҳамҷа об ровардем ака лайкта 200 кардам лайка 300 ки лайка гап набоша лайкта ғам набоша бародарони азизам касе хайро хоҳанд саҳми худро иншаалло дар дар охират ободиро мебинем омаи ғариб гап надорам шена дар ҳақиқат бовар кунем ҳама нами занг мезана ака ма уҷада 20,000 да билет харидам ма ҳеҷ набиридам ака ма 100,000 да билет харидам биридам мара надодестиам пулма ма бисмиллоҳирраҳмонирраҳим бо мегум кадоме ки нами дастгирӣ мекунен марҳамат бародаро я чиста холиса лиллоҳ ма гуфтестам ҳамҷада мехоҳем ов бурорем катиам шогирдмо кадоме ки мисол боварӣ надорад самнени дора ягон дили ғаш дора биёд ҳамҷа сари ҳамун замин толка гуфтестам ку ина я бародармон пайдо шуд 10,000 да метем бочка агар ҳамин гапат рост боша шенар ҳамун номер да занг зан мо агар ҳамун сума ҷамъ кунем мо мекунем ова мебурорем иншаалло ина ин номерои картаи хидмат бисмиллоҳирраҳмонирраҳим ягон дурӯғ фиреб неста агар дар ҳақиқат мо ҷамъ накунем ҳамун сума ма сайти хидмат мефурӯшам ҳамун сума ҷамъ мекунам мебарам ҳамун ова мебурорам
زنده باشی شری الله. پلیز بلید. استغفر الله ما یگان بلید ملید نداریم بچه ها چون همین برای اکثریت همین توجی که ما هم بلید فروشی باید خوب باور کنیم. بسیار رو کنین همین خطونا ملا و چی میگیرین اینا کاری حقیقت چه گفته استیم یگان دروغ نیست. 20 میلیون همونه دستگیری نیست. نه خود 40,000 آدم بینه یه روبلی گفته است همه پرتفتن اگر یه روبلی اگر میپرتفتن حالی 40,000 روبل شده نه که 30,000 روبل شده. ای همه بسیاری نه یک زنک 10,000 پرتفته شینوسی خدمه باور کنین همی یخ زنکو یخ مردکو یا مردک نه توری نه ریسوری شد. مو زنده باشی زفر جان. سلام علیکم. یخشی میسی زکا یخشی هم نورالی دزومه و علیکم السلام برا одной چنین امکان گذاراندم خدا قبول کنم. شعر الله خداوند 1,000 بگرده کدامی که همین مجبوری نیست برادرو برای آب یکمش دیمش یگون کس همون مجبور نمیکنیم کدامی چیست خالص الله دائم ما مبارک میکنن. مقصد ما با بسم الله الرحمن الرحیم گفتم که همش نگشون میتیم تو نه که ما مثلا او بروارده میونه یک چیکو کنیم چیکو میکنیم نمیکنیم همش خیلی فکت دکازات استفاده کردی. تو زیرا یگون ویدیوی نیتو نبرومده کدام دقیق ما برادرها چه خیلی ویدیو کردن خطون دیدسته عاقبت خچون با گجو را زدن. بسم الله الرحمن الرحیم دروغ بود ویدیوشون باور نکنین چرا نار انا ایما یک خویش یک برادرانه نصیحت کدامی کتی مثل همین ویدیو شب میبرورن در حق نیتو که در حق ما در حق لوبوی برادر غریب یا که در حق لوبوی کس ویدیو میکنن فکت در اساس نداره اون ویدیو دروغه برادر چی گپ که آب بروارده استیم برادر یک قشلاقده یک 7-8 سال شد آدمو زندگی میکنن چند تا اندیوالید بوده مورا راستی گپ اندیوالید تا گفته آمده فیروت کردن رفتیم خیلی در حقیقت اندیوالیدوش هم هسته اما همجا گفتن که آب نداریم اکا آب ما خریده و ما گفتم بیا خیلی چه همین اندیوالی تونه یک کسته یاردم کردن بیا همینجا در مقصد قطعی برادرو بسیار سرجم میشیم اما یک توای میگیریم آب بیاریم 1-3 کیلومتر همونجا برادرای خیرخواه آب آورده گیان همونجا گفتیم آب بیاریم یا بوچکده همونجا میمونیم نزدیکی همون خونه اندیوالی تو یا کدومی که دستگیری کرد در حق انشاءالله دعا میکنیم شروع توربای 50 چند سوما توربانه شلنگ مترش 8.5 گفتن 8 متر گفتن اکا 8 مترش شلنگ 50 اگر 3000 متر گیریم 24,000 سومون فقط همین شلنگ میشه. اگر برادرو یگان کس بوچکه ارزان دیوه تو 10,000 سومونه مثال اوهانی اتسنکونی همورا میگیریم اگر نیوه یک جودا میدونیم نو پچکه در همی بزرگ میفروشن 20,000 سومونه همورا میگیریم اما مقصد 24 20 فقط این پولی بوچکه پولی شلنگ نشده همین باور نکنین ویدیوش هم هست برادرو میبروره میبینید کدامی که میخواد در حقیقت در همین مورد دستگیری کنه ویدیو را پدیدید سکنین این نمروی کارتای خدمه ما همونجا دا او برورم انشاءالله ای حمد میندار میشم در حق حمد دعا میکنم ایگا برای فقط نرو دا داخل داره نروی که در حقیقت ای دست سون میبین همون نرو دا کارتا ملی ندارم برادر جان. بسم الله الرحمن الرحیم 3-4 بانک رفتم ندادن کارتا میگه که پاسپورتی مایداک در کره پاسپورت کی نمیره میگه ریشتگی ریش منگیریم توبه کردن خدا یا بار یک اخوراتوی میکنه که در یگون یو درست نمیگیره این جنا بدونم چه خیلی کنه کارتا در نامی که کمرون شه
дастгирӣ бачаҳо ака бисмиллоҳи раҳмони раҳим дастгирӣ накардем шерои нар дилам ҳамин ютуб хина кашид ки ба худо дигар на ман як риское кардагим барои бародару барои миллати тоҷики худам барои нанги номуси ватанам ҳамин рӯз маро қабидан дар раҳ гуфтанд ки бародар амҷад о надорем мақсад ман ҳамин рӯз муроҷиат кардам хостам ки мисол дастгирӣ шумо кати бародаро ҳамҷада як о биёрем фикр мекунам дастгирӣ фикр мекардам дар як рӯз мо ҷамъ мекунем ҳамин 40-50 ҳазор сомон чи 1 рубли 2 рубли ҳамин мепартофтан мешиде ки накардам 40 ҳазор одам зиёд ба фикрам дидам видеоро нами картаи Сбербанки мо 4122 охираш чӣ харидем якҷо як мех мехарем нишонтон метем бародар фақат аз шумо хоҳиш эҳтиромона по-братски як бор ман ахир реально дастгирӣ кунем ҳамҷа ман оброрум рӯзсиё барои хайб саломат бошӣ бародарҷон чизе ки ту моро мегӯем миннатдорем бародар ту ҳамақа тарбия дорем миннат наки хайр кардӣ бисёр хуб чира миннат кардем хайр барои ту минната ина номерои ватсапа бародарҷоно кадоми чӣ гапе дора голос партоя иншааллоҳ хидмон ответ метиҳем одаме ки голос партофтага кадоми занг мезана бефоида як одам дигар ёрдам мекунем як одами дигар хай чихе ёрдам кунем ки пака ҳам одама чихе ёрдам кунем ки мисол боине хеле гапҳои лишни мешавад барое ки уҷа халқ изда дора мехоҳад ки об бихӯранд оби бепул иҷа мардум я хеле гап мекунем сӯзаи хубен ака шукронаи аллоҳ вардин ахмедов собраҷон колиясози шукри аллоҳ ака колия то каба пеш шаҳром гап надорум киҷо ба пеш бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфташтам агар то ҳамин рамазон мо ҳамун сума ҷамъ накардем ҳамин фикр мекунем так як 50 ҳазор сомон камиш дар кора барои ҳамҷа овардан кадоми шинос дора рава пирса бочкая мепирса шланга мепирса рава пирса мақсад ё ки шланг дода метонем ё ки ягон бочка фикр мекунем ягон ҷои айби изошам неста ки мо ҳамҷада кӯмаки якдигари бисёрӣ бисёр гапҳои шалақи бемаъне менависе ҳукумат чо када охи тӯба кардам худо хай назидат карда мешинем ягон ҷои дигара мардума чем дастгирӣ кардана як гапҳои бемаъне менависе ба худо ки ҳамон одамое менависанд ки боварӣ дорум хайра намедонад чия салом ғарибо ба акаи коля ғарибо ба пеш ин яке аз садақаи ҷория аст иншааллоҳ шеро ёрдам кунем бародарое ки савдо мекунем коротон тенҷайку билет милет мехарен ай ҳамо фақат ман муроҷиат мекунам ай бачакое ки дар стройка кор мекунанд ай ба ё фақат ба пеш респект ай ба ё ягон чи хоҳиш намекунам фақат ай савдогарое ки дар ҳақиқат савдо мекунем коротон ишти агар як спартификаи 1,5 4,5 мефурӯшем ку дар ман ба ту боварӣ дорум гапат надорум шели аллоҳ одамое ки дар мо боварӣ доранд иншааллоҳ медонанд чунки кори мо чи хеле ягон дурӯғ ягон ҷои чизиш нест ака кула ки ҷои шумо ай ҷигараш ба пеш стройка бачаҳои стройка фақат озоданд ай хали коро лиш надаҳам видеои ма дигаро дар кор надорум не ки бо боварӣ дорум ки ҳамо мекунанд як хел одаме ки дора намекунад нар яка нар зинда боше ай ҳамин рӯз иборат кадоме ки инами барои билет харидагия назадагия мара илтимос занг назанем барое ки ина мо айдуми ҳамин билетам гап задагем айдуми конкурсам гап задагем любой хез дар бар тонем дастгирӣ намекунем вообще
шенинар буги лайк гап надорум коми лайк мемона адена респект охирон видеоя будурен тамошо кунен хитон комментариотона нависен ҳамҷа бибинен модаро буромадаги мақсад ба хотире ки об надоштан бечоро дар камера хичон мара зора задан камерака апаҷоно гуфтум бё хайр рӯтона чикина не ин открита мега камерамон ки бибинан мо дар ҳақиқат об надорем нахо бародар дилат насуда ки мисол худат об дорӣ ҳамин санату надорам агар шахсияти ро ба ханҷари забон таъна бизанад ба ханҷари ҳаққи ӯро макушед балки ӯро бо шамшери аллоҳ ва табассум бар лаб бикушед то аз ёдаш наравад гап нест раҷон зинда бошед иншалло дастгирӣ мекунем гап надорум ту машиник зинда бошӣ бачауча ҳамин ту розӣ шудӣ ҳамин гапада ҳамин ту розӣ бошӣ ман розӣ аз худат шеринари ака худат шеринари гап насайну мухаммед али бачауча ҳақоратш накун мон ура худованд ҳамуқа ақл дода ӯ дига ҳамин ман фикр мекунам комики навхалӣ менависа ҳақоратҳои безеб гапҳои лишни фикр мекунам ура уже худо задагай ӯ нистои таки дига лишни гап фаҳмондан лишни гап задан ӯ дига ҳамуқа ақл дора кадоме ки шерои нар видео дорен бадбахтора даказат факт даказат истивас кати видеотона партоен кадом ҳаромхире аст вай бачаи кияй мада уман фарқ надора бачаи кияй оташ шикорай тағош шикорай уман ҳамин ҳаромхирай хеш табори ма боша партои ба худо мебурорум видеош факт дарерш катиле даказат иста ки авай дар ҳақиқат ҳаромхирай ай пеши худмон мо любой видеоя сар наметем гуфтам мемонум мара нагӯем ки видеока ай номи одам ай ма қарздора хали видео да не кадоме ки видео дора худиш партоя охи диадиама калам хтай пеш мешинасум гапои июда хунум меҷӯша муҳаммадҷон вай одаме ки гапи бад мезана вай худо уже задаге гапи мана ту таъсир намекунад дига уда москва ками шағоло бисошидя ҳамин шағолора сиёнка кунен ҳамин 382 нафар илтимос накишен гӯш кунен внимательно ма читон гуфтанем дар имо дар ютуб мебурая ку юристо бепул мо шумора ихе мекунем мо шумо да вай мекунем патент бепул мекунем права мекунем гражданство мекунем ай ҳама боз як бор дига эҳтиромона хоҳиш бародарҷоно бениҳоят бародарои мо мада бисёр занг мезананд нашуд ҳамин тема накунен вай бадбахто руша сиём мекунад дурӯғ мега ози тоҷики худмон кидат кадестай ҳамин кор да вай урус айгуҷо бепул шумо да регистратсия мекунад ё ки гражданство мекунад ҳамақа бесаводен яхилед ки 80 000 ака доду мега 100 000 доду мега ина бесаводӣ моя бинем ки дар гуҷоя ки вақте ки вай шуморо файрод кадай гуфтае ки бепулай бо шумо пул додаген ин ҳамин уже бесаводии шумоя бародаро як камтарак ҳушёр шавен шерои на любой кор любой урус мега 80 000 гражданство метенша 1000 рубли агар ҳамо овда мепартофта 40 000 одам тамошо када мо ҳамҷа мехоҳем обурорем мара дастгирӣ кунен инам лично мара дастгирӣ кунен по-братски ин ҳамин номерои картаи мая 925 521 41 22 ман ҳамҷа об мебурорум иншааллоҳ бо видео мекунем мебинем хитон ака комин кори савоб кадисти ака дар бартем ушда стройкаам бошем дар бартем ман медонам ки гуфтестам ку як хеле ҳамин бачаҳакое ки дар стройка кор мекунанд ай ҳамо бо намонем шерои нарану баъд як хеле покое ки мара дар ҳақиқат мешинохтан ҳақиқати ма салом алейк будан ва ёда адена респект ки ҳамо мара дастгирӣ карданд мақсад 1000 рубл 2000 ҳамо гузарондагиам занам бошам салом алейкум сӯзен хубенака ва алейкум ассалом лайк азер кинен кадом бародаре ки медуре лайк азер аналикати тамошо мекунем 80% одамо подписатсия кардаги нестанд
20% одамо подписатсия кардан, ай 100% ки тамошо мекунем. Любой видеоро мебинем тамошо мекунем, а видеое ки дастойни тамошо намекунем. Именно дар халқи мо ҳамин гап дахил дорад. Бисёрия аксариятатон. Хуляҷон иншааллоҳ то худат якта гап нестае. Барои модарое ки маро дастгирӣ кардан ҳастанд дар ҳамин об, модарода отдельно респект, отдельно салом алейкум, уважуха отдельно ба хотири Аллоҳ кардеста. Боз мегӯм ки бародаро дар любой кор ҳамин ягон арӯз файрод ки натавона дуруға любой ресторан медава мере то 20,000 расход мекунед то 100,000. Не ки як хоҳиш кардем ки об ҳамонҷа гузаронем, ҳама просто тамошо мекунен, видеоро дарш то охирша тамошо намекунен, мақсад падилица намекунен, ҳам видеоро дастгирӣ накардем. Родной Акҷои район мешавад. Ака ман мехоҳам қати худат як бор салом кунам. Иншааллоҳ бародарҷонов, ин ҳамин кафеи Коля Таҷик дар Ҳисор, ҳамонҷа мебиен, иншааллоҳ мебинем, вомехӯрем. Қала акаи Коля Таҷик хуби саломатӣ чиза хуба. Хуршед Кадиров, шукронаи Аллоҳ созӣ браҷон, хуби зинда боши ака. Бародарҷонов, ин ҳамин ина Коля Таҷик бародарҷонов кадоме мехоҳад дар ҳамин моҳи Рамазон хайри худашро гузаронад. Ин Сбербанки моя Комронше дар куҷо мебуроред? Дар Ҳисор. Дар куҷои ози Жасмина? Да ту чӣ дахл дора ҳамин ки ман дар куҷои ман ҳамиш дар ҳайронам бахуда. Ака салом алейкум, созаи хубе, ман Миралӣ, саломатитон чӣ хел? Миралиҷон, худо ба шукр зинда бошӣ. Таҷгитар по-братски дураен таҷгитарам дастгириш кунем. 353 нафарем, коми лайка зер накардай, по-братски зер кунен. Буроен ҳозира худаш дар имо дар WhatsApp падилица кунем, ба дураен широинар гапо бениҳоят бисёра. Ака як ҷода кор кардем, пул надодести. Бародарҷонов, 1000 бор гуфтагим, бо мегӯм дар куҷои кор мекунен. Моро як бародар дина биромада алоқа ки ака моро як ҳафта пас гуфт ойлик метиҳем, 4 мошидаи ойлик надодешта. хитон фикр кунем ки як ҳафта пас гуфта ойлик метиҳем, 4 мошидаи ойлик надода. ҳамин як ҳафта пас ки надод, накунен кор, мардум бовар кунен, дига ягон гап намонда каламаи дастаи ҳамин гапа гуфтана. Нахоҳ ҳолиам ҳамин гап дар калаи шумо надоромада бошад. ҳар хел одамота бовар карда паспорт кадомида ки паспорт мекунен, гражданство мекунен, сиёнкаш кунен, гӯен ина розӣ дар пеши камера. Ина биё ма чанс мехоҳем метем та ина биё дар пеши камера. Намекуна розӣ неста, бовараш накунен. Уна як видеои дига биромада, нигоҳ кардем? Кадом бадбахте ҳаста видеоша инами дар инами моҳи Рамазон ҳаромхӯрӣ мекуна, бисмиллаҳирроҳманирроҳим рӯи немепартем видеоша. Факти дар элиш кати мо видеои бефакт бедоказательстваш намепартем. Беҳтарин кор мекунем. Салом алейкум моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. Шукрона. Ва алейкум салом, зинда бошӣ, саломат бошӣ. ма дар стройка кор мекунам, неки аз бародаро барои худованд 500 рубл рӯй кардам. Али Холов, мошалло додарҷон, зинда бошӣ. Худованд 500 рубл тай 5 миллион зиёд гардона. Худованд хокагири зар гарда бачаҳоча. Дар ҳаққи кадом бародаре ки ҳастай дуо мекунем, агар ҳамин натонам ёрдам карда, кӯмак карда, видеои моро ақаллан падилица кунен, ақаллан дар Инстаграм, дар имо, дар WhatsApp, то дига бародаро бубинанд. Боша ягон бародаре ки хайрхоҳ дар ҳақиқат ина биёя, худаш биёя ҳамин кора кунад, мо дар ҳаққи ӯ як амр дуо мекунем. салом сози хубӣ. Ва алейкум ассалом, шукронаи Аллоҳ мешарамад. Амин амин. نصد بیست پنج 521 41 22 کامران شه. این همه کارتا دا برادرجانو
кадоме метавонад дар ҳақиқат ёрдам карда дар ҳамин моҳи бузург ҳамҷода мо об мехоҳем бурорем. ақибкашӣ накунем бародарҷон. мо мегӯем ки любой духтарози шуморо пайруд кунад ё ки любой одам гӯяд ки биёмад дар гражданство мекунем 100,000 парту мепартоем ша. На хуб барои об бигем ҳамҷа бародарода кӯмак кунем 500 рубл 1000 рубл шумода жалка бошад. ака хайр куҷо меравам. хайр бародарҷон, ма видео мекунем мебинем хайр куҷо меравам. мехоҳем об бурорем ай 3 километр дур як деҳада об биёрем. акай куна дар эфири акай бобоҷон ҳозир як модар бо проблемаи вазнин омадааст гирия дорад. илтимос як занг занед. ҳозир ман дани момент дар тоҷикистонам ягон кор карда наметавонам. иншааллоҳ мо оли суҳбат мекунем нашудӣ худмон дар прямои ватсапиш занг мезанем. боз бо мегӯм бовар накунен одамое ки юрист мегиранд хушона мегӯянд биё бепул мекунем документ пакумент. илтимос боваршон накунен. ҳамин рӯз як бародар мегӯяд ки 70,000 ма гирифтан мега 70,000 дар байни 10 рӯз бо гуфтиян 30,000 дига биёр дига набурду мега худда биромадум ба ма да занг зад. ма гуфтам ягон копеек дига натешонам. беҳтарин одаменака зинда бошем. брат ман паспорт ма гум кардам хона ҳаким чо кунам. рав посольство рав якта возвращение народи нагир брат рост хона биё ҷа чуқри кани менем ов каним. бародарҷоно ҳамат боз як бор дига эҳтиромона хоҳишин ҳамин номерои сбербанки ма бигирем по-братски максимально дастгирӣ кунем то мо ҳамҷада об бурорем. кадом бародаре гуфт ки чанд сум обши расход мешавад бигӯ. мо намедонистем, мо ҳамон рӯз нагуфтем ба хотире ки намедонистем ки шланг чанд сумай бочка чанд сумай. мо рафтем бочкаро пурсидем. бочкаи 10 тонага 20,000 сомон мега. ана шланга метрша 8 сомон мега. 3,000 метр шланг дар кора. салому алайкум акай колямо кор кардем дар як ҷо сум монда чӣ хел кунем ака 195 чӣ барафтед азим байқа ки мара заб зард мебинӣ мара рӯз хиёл мекунӣ ман ҳақ надорам биём тоҷикистон. чӣ барафтем тоҷикистон. ман ҳам тоҷик ман ватан ман ҳамҷа калон шудам. салому алайкум зан дорум кӯдак дорум. гап нестам моҳаммадҷон. чаро на фикр мекунам агар розӣ бошен ҳамин кора кунем, розӣ набошен бисмиллоҳи раҳмони раҳим ҳамун сумое ки омадагиа 30,000 рубл ҳамаша возврат мекунам. бисмиллоҳи раҳмони раҳим бе ягон дурӯғ бе ягон найра. барои чӣ ки намехоҳам худма шарманда кунам дигаронро пазор. ба 30,000 рубл 4,500 сомон шланг намешавад. ба фикрам ҳамун устоҳо чуқрикани ҳам 3 километра канан биёранд мегӯянд те ягон суми сос мегӯянд пули аваё мешавад. ба фикрам коляҷон дастгирӣ мекунем ба пеш. агар ки натонем дастгирӣ кардам бисмиллоҳи раҳмони раҳим ина ман розиам ҳамин сайта фурӯшум полный раунд дар ҳамин пули ҳамин ҳамуҷада ташкил кунам ба хотири аллоҳ. бадахшон бошем бародар. зинда бошем бародарои бадахшон. гапто надорум. номерои ватсап бугӯ +7 929 614 4 ина шери нар чекта парту ҳамуҷа дар ҳаққи дуо мекунем. коми чек шапартояд иншааллоҳ чекошам видео мекунем ки муда аяма суми калон як занакак рӯӣ кардагия. бо мегӯм ки агар ами ба ҳамеди 1000 кас 500 кас бошем намешавад кор. бисёрӣ бародарҷонон.
коми лайка намонда ози дуромадин лайк азер кине шеройнар то дигар бародаронам бубина зардима хоб ба пеш зинда бошӣ кобра ака мо дастгирӣ мекунем ака гап надорум хайна дастгирӣ мебинем на бо пага иншалло результат шамегум тона ака сози фурӯш амун сайта бикунӣ хуба ба номи алло ина буро ягон шеринар ҳози нами картада партоя нами гуфтагима ҳози мефурӯшум ча салому алайкум брат амун кадом дева аз шумо ака шумо урусен не я тоҷик камиёи россия иншалло омадем видеоро мебинем россияда салому алайкум чикор карданем бародар боз як бор дига мегум бародарҷон об буроварданем дар як деҳа 7-8 сол шуд одамо зиндагӣ мекунанд чанд хонада чандта маъюб зиндагӣ мекунанд обшо харида буда маамта гузашту мара мошинма манъ кардан яке дидан илтимос зораву нола кардан пага шумо рафтем амҷа видео кардем гуфтем ака бародарои моро дастгирӣ мекунад дар ҳақиқат ай 30-40 одам зиёд тамошо карда видеора 30,000 рубл ҷамъ шуда бо мегум бародаро ин номери мая Сбербанк 925 521 41 22 кадоме ки мехоҳад дар ҳамин моҳи бузург дар ҳақиқат мо дар ҳамҷа об бурорем саркашӣ накунем бародарҷоно хайри хитона дар ҳамҷа мақсад дар ҳамин кори амри хайр хитона хуш кунем ака шумо да як савол конкурс роста конкурс дуруға бисмиллоҳирраҳмонирраҳим бовар намекунам лекин медонам ки тоҷикои мо бисёр конкурса дӯст медоранд бародар ҳами қазур мераса вазият безебай пур надо десан аз барои аллоҳ фитри рӯза дорогу бошем дар акай авори падар бародарҷон худованд хокагири зар гарда падартам куҷое набоша нигаҳбонаш боша аллоҳи меҳрубон чит гуфтанем бародар ин кори мо маҷбурӣ нестай кадоме ки мега ки бародар дабартам катитам ихе охе гапоя лишни мезанем ҳама одамо дар дахл дорад ки ҳамин рӯз моро дастгирӣ кунем ки мо ҳамҷа дар як об бурорем ассалому алайкум ва алайкум ассалом ин ҳамин номерои картаро партофтестиан уна коля таҷик шерои нар боварии комил дорум ки ҳамҷа ҳастанд бародарое ки мардборӣ дар ҳамҷа самихча мегузоранд салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародар коля ака коля ин об ай тарафҳои давлат неда браҷон хай кадан охам намедонам ай кадом тараф буд ки кадиан я 3 километр дигаш да он нест мақсад баёам дастаточно кадагиам ман намедонам ки кадаги ва худованд дуо мекунем ки ҳамаха кор кадом мекарда худованд фақат ҳами баракат шатия ака кола проблема ёрдам барои чи ҳаст ин карта рамазон барои бародарҷон дар як деҳа об ровардастем охирон видеомона дурои тамошо кунем гражданини ҳо салом айном бачаҳои московский гап нест зинда бошем бачаҳои московский ба наздикии видеои дига мерем ҳамун сари замин мекунем мебинем иншалло салом айном бачаҳои москов
Салом алейкум, брат. Салом алейкум, акаҷон сӯзӣ. Ва алейкум ассалом, шукри худо. Ака комрон сӯзи хуби ака. Худо бахшиги дар теҷиси вияз дорӣ. Ай, карта барномаи ки комрон ше. Салом ай Екатеринбург. Ва алейкум ассалом, салом аз Панҷакен. Зинда бошем бародари. Кадоме буравой дора, ҳамин ова худаш метавона буроварда, мо ҳамин шумо ҷамъ намекунем, биёя ҳамун бародар кати мо ёрдам мекунем шаҳанде ки мо ҳамҷа об бурорем, ҳамун бародаро беоб зиндагӣ накунанд. Бениҳоят мушкилаи беоб зиндагӣ кардан бародарҷоно. Безор кардем. Хай буро бура. Ту дар ин дахл надора, ин барои яхе гуфтестам ку яхе моддаҳое ҳастанд, яхе ҳамин нарор аз ӯ. Оликора чӣ хел ба зӯрӣ гирифтам. Иншаллоҳ ҳоли меша моменте ки дигар тоҷика кидат намекунанд. Агар ҳамин мара дастгирӣ кунем, не ки мара ягон кас дастгирӣ намекунад. Салом алейкум. Кай мебиёӣ раси? Фақат саволи шумо кай мебиёӣ? Кай вақте ки ова буровардам иншаллоҳ. аз деҳаи шумо салом. Хаста набошӣ, шом бахайр. Зинда бошӣ шери Аллоҳ. Салом алейкум. Иншаллоҳ акаякум шо. Коля чӣ хели соз гап зад. Акай Дима, ягон гапи ноҳақ зада бошӣ бародар, Аллоҳ нигаҳбонот бубуро бура. Айдам гапи ганда мешавад, ай хуб мешавад. Акай Комрон, вазъият соз нест. Ба қарби модар гузашт. 200 сум роҳӣ кардам. душанбе рафтам, натонистам. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонот, худованд модарат ҷоша ҷаннат гардонад. Бародарҷон, ай боз мегӯм маҷбурӣ нестай. шерои Аллоҳ кадоме ки чиста холиса лиллоҳ метавонад, мо ҳамҷада мехоҳем об бурорем, ҳамун одамо партоянд. Ягон маҷбурӣ нест, ягон гапи листӣ назанем. чера на мо хали видео кадагиам набудем, гӯем мешавад. Эксперимент нест. Не, ба худо эксперимент нест. Дяди агар 100 миллион мешуд, барои худо дариқ намедорам. Гапат надорум ба худо. Гапат надорум. Аз бароси Аллоҳ мегӯям, барои худо дариқ намедорам. баъд ҳамин 40 нафарае ки айваронеҷ овардагем, ҳамаҳо ҳаматон як алоқада бурен. Иншааллоҳ ҳамаҳо ҳама фикр мекунам корошон соз бошад, ҳамаҳо худшон дастгирӣ кунанд. мара бас бисёрта илтимос кардем, дастгирӣ накардем. шеро на абор 5 доба ё мешавад. Нафаҳмидам. Просто ин ҳамин кадоме ҳастай мақсад дар ҳақиқат дорен. як нормални зиндагӣ 68% аммо бигирен по-братски максимални дастгирӣ кунен. ба ҳамеди мисол ғарибо нашавем, ба ҳамеди камбағало нашавем. ҳеҷ гап надора. як бегаҳ мисол як ифтори хали вазбин нахӯрдӣ ё як бегаҳ як ресторан нарафтӣ, ӯши накардӣ, ҳеҷ гап надора. як бегаҳ мисол як роҳи хайр, як роҳи хуб дар ҳамун шуморо аз худ кардӣ, мумкин буд аҷрша худованд қабул кунад, айда зиёд кор кунем. ин ҳамин номерои картаи бародар, кадоме мехоҳад кӯмак кунад дар ҳамин об буровардани мо, дасти кӯмак, марҳамат, хайртона қабул гардонад. кӯласозии бача. шукри Аллоҳ меша, соз ҳастам, хуб ҳастам. салом алейкум бародар Коля. куҷо шудӣ бародар? Ва алейкум ассалом, салом моду. бародар мо дуо мекунем. гап неста. моҷиро зиндагии хуш моҳоҷиро зиндагии худ шуда ба азур мегузаронанд. барои чӣ хали мегӯӣ?
шукри Аллоҳ муҳоҷиро 100% мегузаронад. Ҳамин худат ба фикри баъзур мегузарони зиндагита. Як бор як арсикола нахӯрдӣ дар муҳоҷирӣ 150 рубл ёки як бега гостиница рафта хона рафтӣ 3000 рубл да ҳавай мешавад тупа туғрӣ. Коля душманонро дафшон кун. Кадоме ҳақорат мекунад лучше надроем ки безан ҳақорат кардӣ. Ҷаноён накун бо тори диёр. Разборчики ака не му ами обычный простой бачак. Ай гиҷо разборчики му. Айсар бугӯ ака. Як бор дига ина Айсар бародарҷоно ҳамат лайка зер кунен, кадомит зер накардем. По-братски. Шери Аллоҳ созӣ оғози ҳамаи кор. Салом аз зеро ки салом худ эҳтиром аст. Мо шербачаҳои Кулубҷонем. Зинда ва саломат шербачаҳои Кулубҷон, саломат бошен шерои нар. Я мара по-братски дастгирӣ кунен, ин ҳамҷа узи номерои картара шогирд рӯӣ кардиста. Мо бародаро ягон конкурс надорем. Мо мехоҳем чиста аз бароси Аллоҳ дар як деҳа об бурорем дар ватани худмон. Ягон Африко, ягон Италиё, ягон ҷои дига дане. Ака ман 50 рубл партидам. Бародарҷон шери нар, ман медонам ки ту дар ҳамин ягон стройкаи 50 рубл бо ту ахи дили гурда када партидӣ. Не ки ахи одамо дар бозоро савдо мекунанд, наметавонанд ҳамун чени худат партиданд. Барои чӣ ки худованд бояд дастша ба хайр, бояд худаш намехоҳад ки дасти хайр барад, ба пеш барад дастша. Коли айноми бачаҳои Тоҷикистон салом. Худованд қувват диҳад. Зинда бошем бачаҳои Тоҷикистон. Ака як проблема ёрдам кун. WhatsApp, Instagram, Коля Таҷик нависен, Instagramда алоқада мебурен иншааллоҳ. Номи асосӣ чия? Номи асосим Комроншо. Ин ҳам Комроншо инҷо буромадист. Ака Комрон аки ҷои истодӣ. Абдурозиқ гуфта Коляро қабул кардиш дига хега мезанам. Майлиш бародарҷон. Ком мидамо чизе мега бига иншааллоҳ мо ягон кас да гапи лишни задаги нестем. Салом аз номи бачаҳои Язглон Коля. Зинда бошен шерои нари Язглон. Ака Коля. Ака дар Таҷикистон. Бале ака чӣ хел кунем? Суомо нагирем. Ма бисёр гапҳо ҳастанд ки мехоҳам ахе як суҳбат кунем, як ҷо бисёрӣ ҷамъ шуда ки ҳамин дар гӯш шумо раса, ҳамин фикрҳои мая гӯш кунен, эҳтиромона ки гӯш кунен. Барои чӣ шумо кидат мешавед? Барои чӣ ки вақте ки қатъи соҳиби хона гап мезанен, мега ки 10 рӯз пас аванс метаҳем, ай байн 20 рӯз мегзара, ҳозирам ту дар ҳамҷа кор кардисти, барои ҳанамин ту кидат мешавӣ. Барои чӣ ки ту вай да гапаш наистод, ту ҳам да гапат наистоди, получается. Вай гуфт ки ма 10 рӯз да ту да аванс метаҳем, ту хости ки 10 рӯз да аванста гирӣ. Ту да 10 рӯз аванста нагирифта, бо 10 рӯз дига кор кардӣ, уже ту кидат чидистӣ. Боз ҳам мегӯм ки агар хоҳем ки кидат нашавен, 10 рӯз пас пулото нагирен. Наметия буро бира чем 30,000, 70,000, 200,000 сӯхтана. Боварӣ дорам ки камтара калата кор фармонӣ кидат намешавем. Instagram маҳкама VPN кати дурен, илтимос ай через VPN тамошо кунем ютуба. Рост мегӯяд ка Шаҳриёр Хамадов. Иншааллоҳ шахсан ман барои худат шабу рӯз дуо мекунам. Зинда боши шери Аллошои Алави биравгад. Ҳама бош бегона зи хеш о. Ҳама бош хоҳӣ ки туро чун тоҷ ба сар гирад, дасти дигарон гиру хоксори ҳама бош. Мошел бача. Зинда боши бай шерит гап надорум. Малишна хоксори ҳамаи бародарон. ай душанбе ҳастӣ ёки дигар шаҳр? Ай Ҳисор ҷон. Салом ака Коля сози хубӣ, саломатит хуб. Шукронаи Аллоҳ ҳама каса як бор дига салом.
разборчики идешь почти решетка. То астағфирулла бугум. Ай машалло. Ма ба худо на ай решеткаш метарсам, на ай ягон чиш вақте ки барои тоҷики худо мерам меҳнат мекунам, мисол азоб мекашам ё ки ҳамин кора мекунам, барои нанги номуси Тоҷикистон мекунам ай кора. барои чӣ ки ай бандаш ягон грамм яъне чӣ хел ай бандаш ягон бандаш занг намезана ҳамин одамое ки хубӣ кардагем худо башшагир миннат нашавад дар номи Аллоҳ марам омади гап омад ман инҷа гуфтаистам инҷа гуфтагӣ набудам гуфтанам дар кор нест дуруст неста лекин ҳамин қаҳа мегӯм ки просто як бор занг намезана намегӯям ки ака ӯзи хубӣ чиёл дорӣ ака бародарҷону суми шумо дар кор неста саломатитон дар кор просто кам занг зада пурсем кононҷон додарҷон хубӣ мондои рамазон Аллоҳ нигаҳбонад ман як зани муҳтоҷ медонам шумо гап неста иншаалло мекунем салом алайкум акаҷон ман рамазон барои як гап зада будем ку маро меимтоҳ карданда сисем як се рӯз пас мебурам акаҷон гап неста занг зан рамазон чӣ хел наметарсӣ дар зӯро пушти решетка омада рафтам вақте ки роҳи ҳақ намерӣ иншааллоҳ Аллоҳ тиро халос мекунад пушти решетка якумш дуюмш майли сохин мард бояд аз ягон чӣ натарсад дар конкурс билет мехаранд ҳеҷ фоида намеёранд хайр кунанд Аллоҳ қабул охи дили гурда дар кора барои хайр кардан якум марде ки вай барои хайр гуфтаистам ки яхе занако дили гурдаи мардакиро доранд рав хӯрам то сархрака бедор местомра шинохти акаҷон бародарҷону чуба шумо худто намефаҳмед ки мада миллион одам занг мезанад мара шинохти ака ман як солтида смс нависта будам мара шинохти ака ман нахалӣ карда будам як бор чахчах карда будем як бор ака дар пеши метро дида будем охе мардам шумо як бор мара дида бошед ман дар як рӯз то 20 одам обо мехӯрдум дар як рӯз мара правильно фаҳмед гулдара ба пеш шинохти ака гулдара ба пеш ман дар стройка кор кардам гуфт баъди як моҳ метем сума ба гуфтак 10 рӯз дигар кор кун ба метем гуфт сум надод ба ай кор рафтам будам кор кардам ба як моҳ дигар сума додам бисёр ҷон дар любой ҷо барои суми худат сухан кардӣ сумта мегирӣ чихалӣ сухан кардӣ жёстка чётка ясно яъне чӣ хел выполнить твою работу всё давай аванси давай всё забастовка не буду делать работу ане халӣ ки кардӣ сумта мегирӣ брат гуфтӣ сум пум неста умета кам ман боварӣ дорам ки як хеле шумо ба хотири суме ки хитон меҳнат карда кор кардани як моҳ ду моҳ ба хотире ки ҳамун сума ба даст биёрем шумо мехезен мегӯем ки у меня мама умер или папа умер мегӯем отатона мекушем очтона мекушем барои пули хитона гирем гуфта фреб мекунем авай как будто ки вай дилиш месӯзад моро мусулмонои худмонро бисёраш дилиш намесӯзад ай кофир айгиҷо дилиш бисӯзад ина хитон як одами баақл шунин гапои мара хеле тарозуда баркашем моро мусулмонои худмон аксариятмон кидат мекунад дар ҳамин Москва бисмиллоҳи раҳмони раҳим ҳар рӯз 20 кас 30 кас менависанд занг мезананд ман успети ҳама кати гап задан намекунам шерои нар 220 чанд нафарем ҳамин лайка зер кунем то я 500 кас шавем рост
ова кумад ҳамин жасминара заблакирод ки шогирд амҷадаин ай ҳукумат талаб намекунӣ ма чӣ талаб кунам ай ҳукумат уна ту бира талаб кун ма бародару дорум ма дар баъри ҳукумат кор намекунам ма дар баъри бародарум катем мара гап метиҳӣ бародарое ки мега ака катитем дар бартем кӯмак намекунанд ёрдам намекунанд вай ҷо ёрдам мекунанд шери аллоҳ хубӣ иншоаллоҳ шукронаи аллоҳ хуб астам салом ака рамазон табрик ҳама бародаро ака коли ассалому алайкум номеро табинависум гуфтанд дар кураи дамаск сум гирифтан дар кураи мо дар москва нестем ози ай ҳукумат талаб кун наметарсӣ ма ай аллоҳ метарсам якумаш боз мегӯм ки ранги инами як хеле шумо бори одамо хитон инами хитона инами хеле пастӣ да оварда заде чӣ қадр таъриф карде ҳамин рӯзо шуд ма ай бародарое ки дар бар мега қатитем ай ҳамаё мехоҳам ай ягон кас ягон чиз дига намехоҳам худованд намехоҳем мард бимонӣ акаҷон зинда боше на ма боварии комил дорум шербачаҳои ҳисор ҳастанд ҳар як шерои нар дар ай москва ки инамо мара дастгирӣ кунанд иншоаллоҳ баса не ки кори хайр ай бовар кунед мара ягон гапи дурӯғ ягон кори дурӯғ нарафтест айҷо салому алайкум бародар моҳи рамазони муборак мо 5 нафар муҳоҷири як молдован 300,000 пули мо наметиҳад хайна ина бародарҷон чӣ хел ҳамон пули 300,000 ҷамъ шуд ҳамин савол дар мара ҷавоб де сарбаланд боши ака ки ҷадаи ба пеш брат шогирд нестӣ чӣ добавить кардам ба ҷавоб бубо кадоме ки дар ватсап мехоҳад ки мо кати алоқа бурояд яъне чӣ хел мушкилӣ дорад мушкилиша голос кати роӣ мекунад коротка ясна хали яхе одам менависа 3-4 варақ медонам ҳусни хати ҳамат хушрӯй ай дар ватсап леки камтар нависен ай ҳамат эҳтиромо нахоҳиш ака корам куҷода ака о ака коли ассалому алайкум ака корам куҷода ва алайкум ассалом ака аллоҳ ба зиёд обуро диҳад ба пеш зинда боше шеринари кули ака аз номи бачаҳои ҳисор салом шеринар худованд ҳамеша нигаҳбонат бошад дӯстам зинда бошем бачаҳои ҳисор бачаҳои ғариб бачаҳои муъмину мусулмон бачаҳое ки аз ватан берун куҷоида бошен зинда бошен шеринар салому алайкум ака ба пеш ма качон ҷангу ҷанҷол шудам лекин мо кадоме ки инстаграм дорад инстаграм коля таҷик охирон видеора гири мардаки гап сторис кунем ана кадоме ки дар ютуб видеои охирони моро мегирад ҳамон видеое ки мо об мехоҳем бурорем поделиться мекунад ё мақсад саҳми хича гузоштан наметавонад мо ҳис мекунем ки ҳамон саҳми ҳамон гузашт кадоме ки ҳамон видеои моро поделиться мекунад гапто надорум ака ба пеш ака коля катима валечки ту сунат накунед разбор бародаро мо ягон разбор накардем ни да понимание буд мақсад тавофуқи шудам ва рафт вай ма хафа нестам ма фикр мекунам маам ай ӯ хафа нестам агар ҳамин ҷада бошад зинда ва саломат бошад куҷоида боша набошад салому алайкум шеринар братан як кори савоб мекардем
розыгрыш додагира чӣ мегӣ айқафош мешнавӣ дар тикток партай мешава дар любой ҷо партоен ҳами кадоми шери нара ҳами охирон видеои маро бигирен дар любой ҷо партоен ина мардакитонен ҳамҷамъа мебинем ки дар ҳақиқат дар бар монен моам бирем дар бартон бошем агар ки ҳамуҷа нашава ин ҳами канал ма 500 000 рубл кадоме мехарам мефурӯшам ина мерам ҳамҷа дар мақсадам лично акистаи худам об мебурорам ки дар ҳақиқат мо мақсад ваъда кардем омода ки иншалло ғарибо дастгирӣ мекунанд не ки ягон дастгирӣ нест жасмина паноҳат ба худо бисёр гап задӣ чуто заблокира ака леопард гуфтам худоҷон дар даргоҳаш қабул гардонад кадоме ки дар ҳақиқат ба хотири аллоҳ мепартад дар ҳамин моҳи бузург фитри рӯза шава ягон чиз худованд хока бигира зард гарда 1000 шава 1000 миллион шава жасмина дафт шава ҳаминҷо ака дастгирӣ кунем акара дастгирӣ кунем ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунем хоҳе ки ҳамин каналмона нафурӯшем дастгирӣ кунем ҳамуҷа дар об бурорем чӣ видеое ака охирон видеое бинен бародарҷоно дар як деҳа об неста чандин солҳо шуд тӯли 7-8 сол шуд нага об надорем ай балки мо мерем дар як коро як бор як либоси хуби хуб нахариди средне хариди ҳамон одам обдор шуд лекин як умр оби ваё мемонад бародарҷон як умр аҷри савобаш дар манато мерасад иншалло ман медонам бисёр бародарое ҳастанд гапҳои қабеҳ мезананд гапҳои ҳаром мезананд бигзор мара чизе мегӯянд бигзор мара гапи сахтам мезананд ман тоқати ҳамон гапҳоро мекунам ба хотири аллоҳ мерам ҳамҷа дар об мебурорем гуне бурад ма дар бартон дар ҳаққи модар мемарам дуо кунед худоҷон модарро ҳамавақт модароро нигаҳбон кадоме ки дасти дуо метавад ба модараш гузаштагаи ҷӯш ҷаннат роҳаш шуд ишале накун дада паст накун хел накун қадрта паст накун барои худат мегӯй гапҳо тасоз гӯш бигзор ҳамин ту чизе ки мефаҳмӣ ҳамун гап бо мегӯм бародарҷон ин қадри мо паст намешавад барое ки кори хайр бикунем одамо чӣ коро намекунанд о болоанд бо ҳамин мода ба фикрам барои ҳамин ту бори одам барад мо ягон кори бад накардастем салом бародар кӯла моҳи рамазон муборак мо аз дар шаҳри москва кору фаъолият дорем худованд барори кору хайр ёро худованд ба даргоҳаш қабул гардонад кушоиши кору барори кадоме ки ҳазор раҳмати калом биродарҷон мирон кадоме ки бародарҷоно кӯмак кардан наметавонад просто видеоро падилитсия кунем фикр мекунем ҳамонам хайр дар дохил мешавад ки дигар бародари мо мебинам мисол кӯмак мекунад салом алайкум акамо питер дай мо малида кор кардем якни моҳа пулмона надодиста худованд дуогӯ мекунем ки пули шуморо битиҳам мушкилтон осон бигарда брат ака ҷавоб те дар пеши илҳомбангия видео кун илтимос бисёр розыгришҳо одаморо фуреб карданд халқи камбағалон сум шуд гирифтасиянд чӣ ба хаб истоданд хайрон чӣ гӯем охи мо ҳазорҳо бор гуфтем ки накунед ҳам бозӣ ҳамон одамое ки ҳамн бозӣ да бо худшонам мегӯянд ки мисол ҳамин ҳарома леки мекунам мардуми мо худшон мекунанд ман пеши халқа гирифта наметавонам ки гумои гапи ман гире бозӣ накунем ҳазор бор гуфтем коля шери нар дар бартон кадоме ки дар бар монай бародарҷоно охирон видеоро бидурен падилитсия кунен по-братски картара мондагим
дастгирӣ кунем. Мо обро варданем дар як деҳа мехоҳем ҳамҷода мақсад об рорем. фикр мекунем ки ҳамаи шумо розием. боқӣ сарбаланд хонобод зинда ва саломат бародарҷоно ки ҳозир бо иншааллоҳи қипас хархирак мешавад. дуогӯй ҳастем дар ҳаққи ҳаматон бародарон. кадоме ки моро ҳамин самимона ҳурмат мекунед содиқона бародарҷоно дастгирӣ кунем. мо то ҳамҷа об рорем. аллоҳи меҳрубон ай ҳамаи шумо розӣ бошад. кадоме ки хайр кардак худованд аҷраш аз аллоҳ қабул гардонад. худованд чӣ нияти неке доро ба нияташ ба орзуош бирасад. эфири якай бобоҷон аст. ака маҳмуд деҳа дар куҷо бошад? ватсап да иншааллоҳ ответуша метим шерона. ака корна аз корни салом сӯзи ака. о иншааллоҳ меоем. номаълум кай ҳамун об рорем иншааллоҳ. шеронар ба хотири чӣ мебурам зарията мурдиста. иншааллоҳ кӯшиш мекунем бо ба ҳамин наздикиҳо эфир сардем. каси лайка зер накарда зер кунен будурен ҳам видео побрать максимально як комментарий лайк поделиться подписаться. салом акай коля бе бензин пулим лон гарем фареб кард. салом акай коля бе бензин пулим мондаи орифҷон саидҷон. шукрона аллоҳ мекунам. агар 10 солам Москва нарам 10 солам Москва нарам бензин пул меём. барои чӣ ки меҳнат мекунем дар ҳамин ватани хидмат. ранги ту просто шефи комментарий чӣ кун нестам. дили гурда дар кора барои кора кардан якумаш демис бо мегӯм ки бисмиллоҳи роҳмонирроҳим як копекша намегирем онҷо. ай худмон дар кушад ёрдам мекунем. салом брат. салом шерона. охирон видео будурен по-братски. кадоме ки хайр карда наметавонад хайр накунад. дили гурдаи хайр кунӣ надорам. кадоме мекунад ба хотири аллоҳ хайр кунад. салом брат. салом ака дар бораи бозит кам мефаҳмам. уже амхе думка дар хе заёб дарафтаге ки куҷои дар номери карта диде хиёл мекунем бозӣ уже афтанист ки моз уже настроила чидага. бозӣ неста як кони амри хайр ай бародарон. кадоме ки
дар ҳақиқат мехоҳам мо дар ҳам як қишлоқ об бурорем, ҳамура Фарзинҷон пастар кунем. дар як қишлоқ об бурорем, самои худтона гузорем бародаро. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Чӣ гап ана? Салом брат, салом алейкум акаҷон. Ва алейкум ассалом. Чӣ гап аст? Чаро ина охирон видео дурем бибинед мебинед хто мефаҳмед чӣ гап аст. Фақат аз шумо дастгирӣ тамом. Фақат дар ҷои кам намошда. Як кори амри хайр дорем ё онлайн аст, мо он кора бикунем, ба мақсадамон бирасем иншоаллоҳ. Баъд ба фикрам ҳаракат мекунем. Салом алейкум бародарсози Рамазон муборак. Кули таҷиксози брат. Ва алейкум ассалом. Рамазони шумо ҳам муборак бародарҷонам. Шукрона худо шинохти кунам. Садулло Калонов. Садулло. Як хеш дорем ҳамон боши Садулло ҷон. Ту дари Алшелин? Салом айноми бачаҳои Чӯзӣ. Зинда бошен бародарои Чӯзӣ. Боше ака кули таҷик. ҳам бародар чӣ хате изо накашди ҳамин гапа задӣ. Бе бензин монди. Хай бе бензин мондум, ҳамин любой брат магум 500 рубл парто. 5-6 литр бензин мешавад. Мошини ма 5 литр мехӯрам агин. 110 километр мегардам. Салом алейкум брат. Кежодаи яка Тоҷикистонда боши бародар. Салом алейкум. Сӯзи хуби яка. Шукрона Аллоҳ. Кули таҷик худованд нигаҳбон бошад. Худованд нигаҳбон. Шерои нар 925 номероро нависен гирем. 925 521 41 22 номерои Сбербанка. Об ровардистем дар як қишлоқ. Фикр мекунам ки дар ин моҳи муборак хитон мебинем, видеоша мебурорум. Ё Аллоҳи насиб, агар ба ниятмон расем, ба ҳамун суми ки мо ҳамунҷа мехоҳем, ҳамунҷа шлангу бочка харем, ҳамун сум ҷамъ шава, иншоаллоҳ обамо мебурорем. Ту дар ин Рамазон як гапи соз бугӯ бародари ғариба. ин сол дар Россия кор нест. Як моҳ шуд ҷанг шудистае. Шумо ҳамин як хеле ба худо тоба кардан, худо дигар ҳар сол кор нестае. Любой кас дар кор астае ба хотири конкурс, ба хотири як кори ҳароми дигар, ба хотири як кори дигар. Майлис кор нестае. Ягон бародаре ҳастае ки дар ҳақиқат сай дар кор аст. Ман ютуб мафрӯшум.